то 31 август шурӯъ карда аз рӯзи анаҳамини якум аз хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон озод ҳастанд. Хай худат мефаҳмӣ, ира одамои зандор мефаҳманд. Аз моддаи 112 то моддаи 116. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канал обуна бошен ва видеора то охирша тамошо кунен. Ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. Баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Дар ҳамиҷа ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Фаромӯш накунед, рӯзи 8 июн дар канали мо финали конкурс мегзара. ҳозирашда 1600 донаи дига билет мондагиай. бародарое ки тамошо кардестен, як ҳаракати дигар кунен, бидроен ҳозир билет бихарен, билетҳои мо тезтар тамом шава, хуб мешава. ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис меброяд. сумтона да карта партоен, чектона роӣ кунен, тамом. ҳамагӣ 75 дона приз мондагием, 5таш мошинаи конвертҳои пулӣ ва телефон. ахбороти нав. IRS барои 3 моҳ дар роҳи Душанбе Хуҷанд маҳдудият ҷорӣ мекунад, ки масъулияти нигаҳдории ин масирро ба зимма дорад. тасмимашро ба таъмири куллии аксар минтақаҳои роҳи Душанбе-Чаноқ рабт медодааст. аз 1 июн то 31 август дар роҳи мошингарди Душанбе Хуҷанд маҳдудиятҳо ҷорӣ карда мешавад. ногуфта намонад, дар ин бора ширкати IRS хабар дода афзудааст, ки аз соати 10:00 то 19:00 ҳаракати нақлиёт бо маҳдудият сурат хоҳад гирифт. ин ширкат ҷорӣ гардидани маҳдудият дар роҳи мазкурро ба таъмири куллии аксар минтақаҳои роҳи Душанбе Хуҷанд рабт додааст. то 31 август шурӯъ карда аз рӯзи анаҳамини якум дар роҳи Душанбе Хуҷанд маҳдудият ворид мекунанд ва соатҳое ки мо гуфтем дар ана ҳамон соатҳо барои роҳа аз сари нав таъмир кардани баъзе аз ҷоҳош ҳамин гуна маҳдудиятҳо ворид гардонида шуд. маҳдудият ба воситаҳои нақлиёти гаронвазн дахл дорад. ба ҳар як тири пешбаранда на зиёда аз 6 тонна пешбинӣ шудааст. манбаъ меафзояд, иқдоми мазкур дар асоси талаботи қарори ҳукумат оид ба ҷорӣ намудани маҳдудияти мавсимии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои истифодаи умум амалӣ мегардад. ҳадафи асосии ин эмин нигоҳ доштани роҳ аз вайроншавӣ пеш аз муҳлат ва таъмини бехатарии мусофирон пешбинӣ гардидааст. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар. инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. тамошобинони азиз, комментарияҳоро мехонем, бо диққат гӯш кунед то ба саволҳотон ҷавоб бигирен. маъруфҷон нависонда: ассалому алайкум акаҷон. нашо тамом шидани аблава яъне ки хизмат 27 видео шид намекунӣ, раҳмат пешакӣ. бародарони азиз, худо хоҳад дар мавзӯи ба охир расидани даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ як-ду рӯзада видео мекунам, интизор бошед. ҳамаша пирра карда ба шумо мефаҳмонам. эҳсон нависонда: ассалому алайкум ака, барои чӣ финала ин қадар дер монди? як моҳ шид билет фурӯхтесай. аз сабабе ки гуфтем 1600 донаи дига билет мондагиай то ҳозира, ба ҳамин хотир мо расшодҳои худмона гирифтем, рӯзи 8 финала мондем ва аз шумо ман боварӣ дорам, ки билетҳоро то ӯ рӯза тамом мекунем. ҳаракат кунед, нафарое ки тамошо кардестен, бидроен билет бихарен ба хотири дастгирии ман. Саадуллоев нависондай: акаҷон, як савол. меган то 29 солагӣ ракадиян хизмата. ҳамин ростай камтар маълумот интизорем ака, ба пеш. не, ин гапҳои мардумиян, ягон асос надорад. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон сину соли даъваткунӣ ба хизмата тағйирот ворид накарда ҳозирашда. Реал Мадрид нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. аҳамият натен, ҳар хел беақлода. агар нафорад надрояд сайти шумо. ака беақло бисёранд. бале, ман медонам, ки баъзе нафарҳое ҳастанд, ки ягон хусумат доранд ё ки ягон бадбинӣ доранд дар дилшон нисбати мо, лекин мо кӯшиш мекунем, ки ана ҳамон одамҳорам тамошобини канали худмон кунем. ҳамеша бо сухани хуб ва ба рафтори хуб рафтор мекунем. мусо нависонда: ассалому алайкум ака, депорт амнистия меғалта ё ин ки не? нафарҳое ки депортатсия шидагианд дар амнистия ворид мешаванд
вале вақте ки қонуни авф ба имзо раса дар уҷа чандин пунктҳош мебошад. Киҳо авф мешаванд, киҳо авф намешаванд, баъдан маълум мешавад. Мустафо нависонда: ассалому алайкум, акаҷон оиди патент мефаҳмонди. Ҳамун қонуне ки гуфти ба имзо расид ё ки не, патент аз байн меравад? Не, ӯ қонун набуд, бародари азиз. Як пешниҳод буд танҳо барои нафарҳое ки дулан ҳай мекунанд ё камазҳои боркаш ҳай мекунанд. Як пешниҳод карданд ки патент барои ҳамин шахсиятҳо аз байн бурда шавад, вале ин пешниҳод қабул нашида ва ягон қонунам ба имзо нарасида дар ин мавзӯъ. Наҷмиддинов нависонда: ассалому алайкум, акаҷон оиди регистратсия кардан дар госуслуги ҳамира мефаҳмонди. Чӣ хел шид, қонун шида ё ин ки не? ҳар як қонуне ки ба имзо мерасад то муддати 6 моҳа қувваи қонунӣ пайдо мекунад. яъне моҳи апрелда ҳамун қонун ба имзо расид, оиди худсарона регистратсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ, ва ин қонун қувваи қонуниш мумкин аз моҳҳои сентябр ё октябр пайдо кунад. баъдан шаҳрвандони хориҷӣ метавонанд ки бо тариқи сайти госуслуги худшона регистратсия кунанд. Муҳиддинов нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфтӣ оиди нафарҳое ки ду писар мебошанд, яки якбора хизмат мебараншон ё ин ки не, дигар ягон бача надоранд, падараш бемор аст, модараш кор намекунад. дар ҳолате ки дар оила дута писар мебошад, агар ки якташ дар хизмати ҳарбӣ бошад, то баргаштани ӯра дуюм фарзанд ба хизмат даъват карда намешавад, тимболе ки падар бемор бошад ва қувваи корӣ надошта бошад. агар раҳмонзода нависонда: ассалому алайкум, додар моҳи июнда тоҷикистон бурам хизмат мебаранд, пешакӣ раҳмат. Не, бародари азиз, дар ҳолате ки моҳои июл яке ки шуморо ба комиссариятҳои ҳарбӣ даъват кунанд, ин маънои ӯра надорад ки шуморо ба хизмат сафарбар мекунанд. ин маънои ӯра дорад ки шуморо номнавис мекунанд, ба қайд мегиранд ва ҷавобтон метиҳанд. Тамом, ин ҳамин қадар кор аст. муҳаммадҷон нависонда: ассалому алайкум, акаҷон яка писар ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ин ки не? нафарҳое ки як фарзанд мебошанд, сардори оила ба қайд гирифташудагиҳо аз хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон озод ҳастанд. ҷонибек нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфтӣ агар ҳамсари худта бизанӣ, ҳамин дар қонунгузорӣ ягон ҷавобгарӣ дорад ё ин ки не? Мисол, шатакашиш кунӣ. баъзе ҳолатҳое мешавад ки дар зиндагӣ нервнид мекунад, хай худат мефаҳмӣ, ира одамои зандор мефаҳманд. новобаста аз ӯе ки ӯ ҳамсарита ё ки дӯстита ё ки арӯсита фарқ надорад. дар ҳолате ки агар латукуб мекунӣ, қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамун нафари латукубкардагиро ба ҷавобгарӣ мекашад. чунки дар кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон аз моддаи 112 то моддаи 116 дар бораи азобу уқубат ва латукуб кардан омадагӣ аст. Қумаров нависонда: ассалому алайкум, акаи сорбон, як савол бутем мумкин аст? бале, нафарҳое ки бисёр менависонед саволоро дар гуҷо пешниҳод кунем ё ки намхелӣ менависонед ки савол бутем мумкин аст ё ин ки не, шумо аз ҳамин гапҳоро нависондан хубаш дар комментария сразу саволтона бинависонед. худо ки хост, ман омадам дидам саволи шуморо, ҳатман ҷавоб мегардонам. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.